ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. ситораи нави UFC Бон Никал боварӣ дорад ки то бови ҷангвари вазни худ Дрикус Дю Плесиро ба осонӣ шикаст дода метавонад. Дрикус ғалабаи хуб ба даст овард. Эҳтироми ман ба ӯ. Ман Роберт Уитакерро сахт эҳтиром мекунам. ӯ инсони хуб ва ҷангвари сахт аст. Аммо бале, Дю Плеси ӯро шикаст дод. боварӣ дорам ки мо бо ӯ дар оянда вомехӯрем. Намедонам ки ӯ Адесанияро шикаст дода метавонад ё не, аммо медонам ки мо бо ӯ ҳатман вомехӯрем. ман фикр мекунам ки ин муҳориба барои ман пули осон аст, гуфтааст Никал. хотиррасон мекунам ки рӯзҳои истироҳатӣ гузашта дар турнири UFC 290 бо Никали 27 сола рақиби бебохти худ Вил Вулбиорнро дар 38 сония бо тариқи нокаут шикаст дод ва дар худи ҳамон турнир Дрикус Ду Плеси 29 сола Роберт Уитакерро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. Акнун Дю Плесиро муҳориба зидди чемпион Исраил Адесания интизор аст. Ана бо Никалро чӣ интизор аст ҳозирашда маълум нест. варзигари тоҷик чемпиони пешинаи Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов шаби гузашта соҳиби камарбанди кабуд оид ба ҷиу-ҷитсо шуд ва Одилов ин дастоварди худро чунин шарҳ дод: бразилиҳоро бо яроқи худашон шикаст медиҳем, навиштааст Фаридун. ногуфта намонад ки ин камарбандро ба Фаридун Одилов мураббии машҳур оид ба ҷиу-ҷитсо Тамерлан Эслемесов тақдим кард. оиди ин чиз ташкилоти ACA хабар дода чунин суханҳо навиштаанд: пеш аз як чорфинали гран-при вазни ним вазнин Терминатор соҳиби камарбанди кабуд оид ба ҷиу-ҷитсо гардид. ин камарбандро ӯ дар клуби Eol Gym аз дасти Тамерлан Эслемесов гирифт, навиштааст лигаи ACA. мо низ Фаридун Одиловро бо ин дастовардаш табрик мекунем ва ба ӯ омодагиҳои хуби беосеб орзумандем. ногуфта намонад ки дар якчорфинали гран-при вазни ним вазнини ACA Фаридун Одиловро муҳориба зидди варзигари бразилӣ Вагнер Прадо интизор аст ва муҳорибаи онҳо рӯзи 11 август дар турнири ACA 161 ба нақша гирифта шудааст. дӯстон, ба фикри шумо Фаридун дар ин муҳориба малакаҳои ҷиу-ҷитсои худро нишон медиҳад ё ин ки ӯ рақибро бо тариқи нокаут шикаст медиҳад? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов оиди муҳорибаи Фрэнсис Нганну ва Тайсон Фюри фикрҳои худро баён кард. айни замон Тайсон Фюри беҳтарин боксёр аст. ӯ дар дигар сатҳи бокс аст. агар ки онҳо бо қоидаҳои MMA ҷанганд, Тайсон Фюри шанси кам дорад. ана дар бокс бошад, пас ма ягон шахсеро намебинем ки ба чеҳраи Фюри зарба расонда тавонад. шояд ки ба ғайр аз Александр Усик. Нганну дар ин муҳориба $50-60 миллион кор карда метавонад ва ман медонам ки ӯ аз оилаи камбизоат аст. барои ҳамин агар ки ягон кас ба ту пули зиёдтар диҳад, пас рафта он пулҳоро гир, агар ки ҳадафи ту пул кор кардан бошад, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Тайсон Фюри ва Фрэнсис Нганну рӯзи 28 октябр дар Абу-Даби баргузор мегардад ва бо қоидаҳои бокс мегузарад. дӯстон, шумо бо прогнози додаи Ҳабиб Нурмагомедов розӣ ҳастед ё ба фикри шумо Нганну имконияти Фюриро ба нокаут равон карданро дорад? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.